Филми тарбиявии «Аз Худо ноумед машав». Дар нақшҳо Абдуллоев Парвизҷон, Умедҷони Юсуфзод, Бобоев Мирзо Маҳмудҷон ва Исломиддин. Ассалому алайкум, бародар. Алайкум салом. Бародар, аз барои Аллоҳ, ман чанд рӯз шуд чизе нахӯрдам. Ягон чӣ дода метавонед? Чӣ? Изо намекашӣ? Талбандаӣ мекунӣ? Охи, бародарҷон, чизе надорам. Иҷа ҷои бесумон нест, буро. Надорам як сум ақаллан, аз барои Аллоҳ. Пешхизмат, ира даф ка, иҷа буро. Ин хел накун, нака, ин хел накунед. Иҷа ҷои бесумон неста. Ин хел нака, аз барои Аллоҳ. Даф шав аз иҷа. Иҷа ҷои бесумон неста. Лингота мешканам. Худоё, ту худ шоҳид ҳастӣ, чанд рӯз шуд аз гулҳоям чизе нагузаштааст. Назди бандагонат омадам, маро ронданд. Ягона даргаҳ ин худот ҳастӣ, ин худот ҳастӣ, ки тамоми неъматро ба бандагонат додаӣ. Ҳатто ба хотири худот як луқма чизе ҳам ба мо ато накарданд. Худоё. Чӣ шудааст, бародарҷон? Чизе не, бародар. Чӣ хел чизе не? Дар ин замини хунук нишастаӣ? Гурусна будам, чизе надоштам. Дохили ин ошхона шудам, маро ронданд. Кадом ошхона? Ҳамин ошхонае, ки дар наздаш нишастаем. Ҳамин ошхонае, ки ошхонаи ҳоҷиё ном дорад? Ана ҳамин охир, ҳа? Рафтем бо ман. Чӣ дар кор нест, бародар. Рафтем, гуфтам, охир, бародарҷон, биё, рафтем. Лозим набуд. Шарм надор, бародарҷон, ба ман нишон деҳ. Лозим набуд, ака. Гӯш кун, бародарҷон, ба ман нишон деҳ, ки туро аз ин ҷо ронд. Ҳамин шахсияте, ки дар ин ҷо нишастааст. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Бародарҷон, шумо ин нафари бемаблағро аз ин ҷо рондед? Э, ака, охи ин пул надошт, ман чӣ кор мекунам одами бепулро? Ин ҷо ҷои бепулҳо нестаст ку. Равад, охи пул надорад, набиёяд. Фаҳмо, майлаш, бародар. Хуш омадед, аз ин тараф гузаред. Саломат бошӣ, саломат. Марҳамат. Пешхизмат дӯстам, як лаҳза мумкин? Марҳамат, бифармоед. Марҳамат, хӯрокҳои мо. Хуб ку, бародарҷон, шумо чӣ мехоҳед? Чизе ки шумо хоҳед, ака. Не, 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 шумо ку як назар кунед. Як шӯрбо бошад, барои мо басанда аст. Шӯрбо? Фақат шӯрбо мехӯред, халос? Бале, барои мо басанда аст. Э, бовар кун, ман ошро хеле дӯст медорам. Дар ҷойҳои мо аз ҳама хӯроки болаззат ош аст. Ошро хеле дӯст медорам. Мехоҳӣ? Барои мо шӯрбо беҳтар аст. Хуб, 2 коса шӯрбо, бародарҷон. Хоб, майлаш. Оё медонед, ки вақте ки як инсонро шумо сер мекунед, чӣ қадар савоб дорад? Оё медонед, ки вақте як инсонро аз дари хонаи худ меронед, худованд чӣ мега барои инсонҳо? Фариштагон ин инсонро лаънат мекунанд, ки як гуруснеро аз дари худ меронанд. Ва хушо ба ҳоли он касоне, ки ятимонро, бенавоҳонро, гуруснаҳонро чӣ хушҳол мекунанд. Хушо ба ҳоли ин шахсиятҳо. Ассалому алайкум, бародарони азиз, бо шумо ҳастем Умедҷони Юсуфзод дар шабакаи Садои Умед. Дӯстони азиз, ин ролике ки мо алҳол баҳри шумо пешниҳод кардем, ин дуюм қисмаш мондагӣ аст. Дуюм қисми ира мо як канале омода кардагӣ ҳастем, Other World ба англисӣ, маънояш дунёи дигар мешавад. Мо ҳамаи роликҳомона дигар дар ҳамон канал нашр мекунем ва он канал ссылкаша ма дар таги ҳамин видео дар комментария ҳам мегузорам. Албатта, дар омада обуна шавед. Ва ин англисиро ба чӣ сабаб кушодагӣ ҳастем, ки мо ҳамин роликҳое ки мекунем, бигзор тамоми дунё моро тамошо кунанд. Мо, яъне ки тоҷикҳоро, ба хотири ватани худмо, ки бигзор ай Тоҷикистонам ҳамин хел мисол роликҳо бурояда, яъне ки мо дар ҳама ҷо паҳнш мекунем ҳамин хел роликҳоро. Шумо албатта дар омада обуна шавед, дуюм қисми ира дар ҳамон канал мегиред. Мо роликҳои хуб дар ҳамон канал албаттара нашр мекунем. Бо қори Мирзо Маҳмудҷон кушодагӣ ҳастем. Ин канал аз ҳар ди мо ҳастае, ки мо ин канала ду каса пеш мебарем ва шумо агар хоҳед дастгирӣ карда, дар омада обуна шавед. Ва мо ба ҳамаи шумо иншоаллоҳ ки беҳтарин роликҳо, беҳтарин нашидҳову сурудҳоро иншоаллоҳ баҳри шумо пешниҳод мекунем. Ба ҳамин наздикиҳо иншоаллоҳ ки ягон сурудҳои исломӣ дар студия рафта хонда баҳри шумо дар ҳамон канал нашр мешавад. Албатта, шумо ҳам дастгирӣ кунед, яъне ки мо реклама мекунем я дар англисчано, русо, дар ҳама ҷо мо я реклама мекунем. Ҳама давлат иншоаллоҳ ки подписаться мекунад ва шумо ҳам қафо намонед. Дӯстони азиз, тоҷики худтонем, худтонам дастгирӣ кунед мора, ки ҳамин хел роликҳои бениҳоят хубро баҳри шумо пешниҳод кунем. Ва ин видеои мо авторский неста, мо авторский мондагӣ нестем. Кадом видео ки маъқул аста, гирифта, скачать карда, дар ки ҷое ки мепартояд, ин баҳри шумо аст. Вақте ки мо видеоро дар Ютуб нашр кардем, ӯ аз они мо намешавад, ӯ аз они худи худтон мешавад. Ба ҳамин сабаб, бародарони азиз, мо ин видеоро кардаистем. Барои чӣ мо дар ин ҷо реклама кардем? Ба хотири ҳамон канале ки шумо ҳам дар он ҷо иштирок бикунед. Ссылкаша ман обязательно дар таги ҳамин видео мемонам, фаромӯш накунед, дӯстон. Албаттара дар омада обуна шавед, интизор шавед, дуюм қисми ҳамин роликро дар ҳамон канал мо баҳри шумо пешниҳод мекунем. Агар видеои мо ба шумо маъқул шуда бошад, тамошобинони азиз, албаттара лайкро зер намоед ва дар шабака обуна шавед. Ва комментарии ҳар яки шуморо мо иншоалло интизор ҳастем. Комментариҳои худтонро бинависед дар комментария, мо худмон ҳамагиашро хонда ҷавоби шуморо мегардонем. Боз як бори дига ба шумо хотиррасон мекунам, дӯстони азиз, ман ссылкаи ҳамун канала дар таги ҳамаи видео мемонам. Албатта, даромада обуна шавед. Касоне ки наметавонанд, ки дар таги видео дар ки ҷо ҳаста, инсонҳое ҳастанд, ки хай намедонанд ҳамин чиза. Дар ҳамин Ютуб ина номи канал дар рӯи экрани шумо биромад, ҳамин хел бинависен канали моро, иншоаллоҳ, ки меёбед. Ва боқӣ дар амони Аллоҳ бошен ва видеоҳоро албаттара интизор шавед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.